салому алайкум дӯстон ва ҳаводорони варзиши муҳорибаҳои омехта. Дар барномаи имрӯза мо оиди беҳтарин ва тозатарин хабарҳои ММА гап мезанем. Дар ягон ҷо ба ҳузур нишаста лайка зер кунед, мо боша видеоролика сар мекунем. ҳафтаи набард дар Абу-Даби аллакай оғоз шуд ва ҷангаварони ташнаи ҷанг ба монанди Пётр Ян, Шара Булет дирӯз дар маросими машқи озод тамрин карданд. Чӣ хеле ки мебинем ҷангаварон омодаи набард ҳастанд. ҷангавари рус дар вазни миёна Шарабуддин Магомедов дар муваффақияти ҳамватанаш Ҳамза Чимаев, ки моҳи август дар октагон ба қаҳрамони ҷории UFC Дрикус Дю Плесси мубориза мебарад, шубҳае надорад. Чӣ гунае ки ман пеш қайд кардам, дар ин мубориза Дрикус дар дастҳои боэътимод аст ва мо ёди ӯро бо 2 сония хомӯшӣ қадр хоҳем кард. Шара Булет дар медиа рус дар Абу-Даби чунин ҳарф зад. Албатта мо низ корбарони YouTube канали Knockout TG дар ғалабаи Ҳамза Чимаев дар ин муҳорибаи унвонӣ шаку шубҳае надорем, чунки Ҳамза Чимаев мисли гурги гурусна аст ва сайди худро ба пора-пора кардан омода аст. Ҷастин Гейҷи бори дигар эълон кард, ки метавонад карьерашро дар UFC қатъ кунад. махсус бо Пэдди Пимблет намеҷангам. Агар роҳбарияти UFC хоҳанд, ки ман ба ин роҳ равам, ин маънои онро дорад, ки онҳо ба ман дигар ниёз надоранд. Медонам, ки ин на он қадар ҳолати хуб аст, аммо ман ҷои сеюмро дар рейтинг ишғол мекунам. Ман аз 4 муборизаи охир дар 3 дастболо гаштаам. онҳо дар муборизаи унвонӣ ҷангаваре, ки рекордаш 2-2 аст, ҷуфт кардаанд. агар онҳо фикр мекунанд, ки ман ба ҳамаи шартномаи пешниҳодкардаашон розӣ мешавам, пас бояд дар ҳақиқатан фикр кунам, ки дар ин ҷо дигар будани ман шарт нест. албатта ман ба гуфтаи Ҷастин Гейҷи розӣ ҳастам ва ӯ аллакай дар ин бора бори аввал ҳарф намезанад. мову шумо дар ҳақиқатан шоҳиди ҷангҳои беназир ва гизала аз тарафи Ҷастин Гейҷи шудаем ва ман боварӣ дорам, ки ӯ дар набардҳои дарбешистодаи худ ҳамчунин мову шуморо бо ҷангҳои тамошобоб ва гилеми пур аз хун шодбош мегардонад. мо дар ин бора чӣ фикр доред? ҳатман дар зери видео фикратонро нависед. мо бошад мегузарем ба хабари дигар. танкаи тоҷик Лоиқ Раҷабов айни ҳол дар ватан дар шаҳри Душанбе қарор дорад, аммо ба ҳамаи ин нигоҳ накарда, размкорамон машқу тамринро идома дода истодааст. ёдовар мешавем, Лоиқ Раҷабов бори охир моҳи июли соли гузашта бар зидди ҷангавари амрикоӣ Трей Огден набард карда буд, аммо мутаассифона бо қарори яковозаи доварон дар ин муҳориба шикаст хӯрда буд. мо бо октагон баргаштани Лоиқро интизор ҳастем. шумо чӣ? дар зери видео фикратонро нависед. хилмани тоҷик Муҳаммад Наимов президенти UFC Дана Вайт ва ташкилоти UFC-ро ба Тоҷикистон даъват кард. дар сомонаи расмии Instagram Муҳаммад Наимов ана ҳамин расмашро гузошта чунин нависонд: UFC, ту бояд ба Тоҷикистон биёӣ. мо омода ҳастем. Одамон, ҷангаварон ва қувва ҳама ин дар ин ҷост. вақти овардани октагони ҳашткунҷа ба сарзамини ҷангаварон расидааст. ҳамчунин бо забони тоҷикӣ чунин нависта шуда буд: миллате, ки қаҳрамононашро фаромӯш намекунад, зинда мемонад. Исмоили Сомонӣ ёдгори абадист, ки ба мо мегӯяд: тоҷик будан танҳо миллат нест, ин рӯҳ аст, ки шикастнопазир аст. албатта мо ба даъвати Муҳаммад Наимов ҳамроҳ мешавем ва аз ташкилоти UFC хоҳиш мекунем, ки онҳо ба Тоҷикистон биёянд ва як турнири зебо пешкаши ҳаводорони ММА гардонанд, чунки мо аллакай чорабиниҳои сатҳи байналмилалӣ ташкил карда метавонем ва ҳамчунин маҷмӯъаҳои зебо дорем, ба монанди маҷмӯъаи обӣ, ки чанд рӯз пеш дар он ҷо мусобиқаи шоми бокс баргузор шуда буд. дӯстон, оё шумо дар шаҳри Душанбе турнири UFC-ро дидан мехоҳед? ҳатман дар зери видео фикратонро нависед. дар ҳамин ҷо бошад, мо видеои имрӯзаро ба охир мерасонем. пайгири шабакаи Knockout TG бошед, зеро мо ҳама рӯза хабарҳои навро аз ҷаҳони ММА пешкаши шумо мегардонем. боқии тансияту хонаобод бошед.